ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Таҷ ММА қарор доред ва мо барои шумо муҳорибаи Саймумин Мадиев бо лақаби Метро Люблиноро бо забони тоҷикӣ таҳлил кардем, яъне абзори тоҷикӣ. аз ҳамин хотир дар ягон ҷо боз дошта лайк азеркен, мо боша видеоролика сар мекунем. рафтем. чихеле ки мо ба шумо як ҳафта пеш оиди ин муҳориба пресс-конференсияро бо забони тоҷикӣ пешкаш карда будем, ҳам акнун ин ҷанг ба пуррагӣ баромад ва мо абзори ин ҷангро ҳозир оғоз мекунем. Саймумин Мадиев ҷангавари тоҷик шогирди Ризван Ашурмамадов аз Метро Люблино мебошад. Рекорди касбии ӯ дар варзиши поп ММА 2:0 мебошад. ӯ 26 сол дорад, вазнаш 60 кг аст, қадаш бошад 1 м 60 см аст. муҳорибаи ӯ бар зидди ҷангавари рус Игор Швед сеюм муҳорибаи ӯ дар варзиши поп ММА мебошад. Саймумин номзади устоди варзиш аз намуди гӯштани тарзи озод мебошад. чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон аз намуди варзиши греплин аст. сабаби машҳур гаштани ӯ видеои Метро Люблино работаем дар TikTok мебошад. рақиби ӯ бошад Игор Швед аз Федератсияи Русия 34 сола аст. вазнаш бошад 68 кг, қадаш 1 м 70 см аст. дар корномаи худ Игор Швед ягон ғалаба надорад, балки ду бохт дорад. чанд муддат пеш ӯ бо Мурад Легенда муҳорибаи худро дар ана ҳамин ташкилоти Hype Fighting Championship баргузор карда буд, ки муҳорибаи онҳоро 4 миллион нафар тамошо карданд. дӯстон, пеш аз абзорро оғоз кардан хотиррасон мекунам, ки ин муҳорибаро ба таври пурра аз YouTube канали Hype Fighting тамошо карда метавонед. раунди якум. ин муҳорибаро Александр Сидорин доварӣ кард. Игор Швед аввалин шуда ба рӯи Саймумин зарба зад. дар раунди якум зарбаҳо бисёртар аз тарафи Швед ба назар мерасид ва фаъолнокии худашро Швед нишон медод, аммо ба ҳар сурат ҷангаварон эҳтиёткорона ба пеш қадам мегузоштанд. вале дар 1 дақиқа мондан Саймумин бо силсила зарбаҳои худ Шведро барояш зарба мезад. дар 15 сонияи раунди якум Саймумин ҳаракат кард, ки рақибро бо усули писандидаи худ, яъне гузариш ба по ё ба қавли забони русӣ проход ногиро истифода кард, аммо ба таври олӣ ин усул иҷро нагардид. ҳамин тавр раунди аввал ба анҷом расид. раунди дуюм. раунди дуюмро Саймумин бо як тейкдауни олӣ оғоз кард ва Шведро бо қади худ ба ҳаво бардошту ба замин зад ва ба рӯи Швед як-ду зарба зад. пас аз зарба ӯ дарҳол ба усули лат додани даст гузашту дасти Шведро лат дод ва ин боиси таслим шудани Швед дар ин муҳориба гардид. ҳамин тавр дар ин муҳориба бо усули лат додани даст дар раунди дуюм Саймумин Мадиев ғалабаро ба даст овард. пас аз ин дар мавриди суханронӣ Альфредо аз Саймумин пурсон шуд, ки туро чӣ гуна эҳсосот дар ин муҳориба фаро гирифта буд, чунки Игор Швед дар пресс-конференсия бисёр суханҳои дағалона ва паст нисбати ту гуфта буд. биёин суханҳои Саймуминро дар ин бора гӯш мекунем. аввало ба ҳама ассалому алайкум. баъдан он чизе ки ӯ дар пресс-конференсия нисбати ман гуфта буд, ман гуфтам, ки дар ринг ба ту нишон медиҳам ва чӣ тавре ки шумо шоҳид гаштед, ҳамаш дар ринг баргузор шуд. тамоми Тоҷикистон маро мухлисӣ мекунад. ман омадам ва арзанда дар ин муҳориба ғолиб гаштам ва дар охир гуфтаниам, ки ба ҳама ташаккури зиёд, ки маро мухлисӣ кардед. Метро Москва Люблино работаем. баъд ин Альфредо бо савол дод, ки дар ташкилот иштирок кардани ту шавқовар аст ё ки не. дар ҷавоб Саймумин гуфт, ки агар муҳориба бо намуди ММА бошад, ман бо касе ки набошад омодаам, ба ман фарқ надорад. шояд бо Мурад набард кунам, табассумкунон гуфт Саймумин. баъдан ӯ ба тарафи Игор Швед гуфт, ки дар ҳақиқат ман бо ту дар ҳолати росто, яъне стойка набард кардан мехостам, аммо сониясанҷони ман маро гуфтанд, ки ӯро ба замин ғалтон ва ҳарчи зудтар ба ин муҳориба нуқта гузор. Игор Швед бошад ба ин суханҳои Саймумин гуфт, ки раунди аввалро ман ба пуррагӣ гирифтам, аммо Саймумин дар ҷавоби гуфтаи Швед гуфт, ки ту як бор афти худатро бин. Швед бошад дарҳол хоҳиши мубориза бо намуди варзиши боксро аз Саймумин хоҳиш кард. Саймумин бошад гуфт, ки ташкилкунандагонро бигӯ, ба ман фарқе надорад. баъд аз ин Ризван Ашурмамадов мураббии Саймумин якчанд сухан кард ва оиди чӣ гуна хайпро то ин дараҷа машҳур шуданаш. ӯ гуфт, ки ман боварӣ надоштам ва пас аз оне ки моро ҳам дар телевизион ва дигар ҷойҳо дар куҷое ки набошад моро даъват мекарданду акс мегирифтанд, ман дарк кардам, ки хайпи Саймумин бо қадамҳои калон пеш рафтааст. ягон рақиби хуб мувофиқ ба ӯ пешниҳод кунед, мо омодаем. Саймумин омода аст, ки як набарди хубро пешкаши тамошобинон гардонад. Игор Швед ба ту низ барои ин муҳориба ташаккур, барои иштироки ту. аммо дар ҳақиқат мо ба Саймумин гуфтем, ки усули гузаришро истифода барад, вагарна ӯ бо ту дар ҳолати стойка мубориза бурдан мехост. дар охир Саймумин миннатдории худашро ба мураббӣ ва дастаи худ баён кард ва гуфт, ки хело шодам, ки ғалабаро соҳиб шудам. ба ҳама ташаккур. Тоҷикистон ба пеш. В конце что хочу сказать? Спасибо моего тренера и всей моей команды, огромное спасибо за хорошую подготовку. Я очень рад, что победили все вместе. И всем салам алейкум. Таджикистан ба пеш. хуб дӯстон, ин буд абзори ҷанги Саймумин Метро Люблино Мадиев бар зидди Игор Швед. агар шумо аз хабарҳо ва абзорҳои варзиши поп ММА бохабар шуданӣ бошед, пас бо боварии зиёд ба шабакаи мо обуна шавед, чунки ҳамарӯза хабарҳои поп ММАро мо пешкаши шумо мегардонем. раҳмат, ки видеоролика то охирша тамошо кардем.
баҳри пешравии таҷъими малайка дареғ надоред. Зангулачаро барои видеои навбатӣ гирён кунед то видеоролики навбатӣ хонобуду сарбаланд бошед. Дастпӯшако даст да накафатанда душмани тоҷик удара қапатанда ҳаракат ба пеш қати каманда ҷони мадахеш ҷонам амватанда парчаме тоҷики боло и сарда и фахре